иттилои раёсати ҳифзи муҳити зисти вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон дар соли равон барои шикори як сарбузи кӯҳӣ 5000 сомонӣ, гӯсфанди кӯҳӣ Марко-Поло 55000 ва бузи пармашух 230000 сомонӣ муайян гардида, хоҷагиҳои шикорӣ муваззаф гаштанд, ки дар баробари нозирони ҳифзи муҳити зист бо шикори ғайриқонунӣ мутобиқи салоҳияти худ мубориза баранд. аз рӯи иттилои раёсати ҳифзи муҳити зисти вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон дар тамоми ҳудуди вилоят нозирони ҳифзи табиат фаъолият намуда истодаанд. дар ҳар як ноҳия аз 2 то 4 нафар ба ҳифзи наботот ва ҳайвоноти ваҳшӣ аз ҷумла ҳайвоноти ҷуфтсумби ширхӯр машғуланд. айни ҳол дар ҳудуди вилоят 14 адад хоҷагиҳои шикорӣ фаъолият менамоянд, ки ҳудуди ба онҳо вобаст гардида аз тарафи онҳо ҳифз карда мешавад. ҳифзи ҳайвоноти ширхӯри ҷуфтсумби нодир мутобиқи қонунҳои амалкунандаи ҷумҳурии Тоҷикистон ба роҳ монда шуда барои шикори ғайриқонунӣ ҷазоҳои маъмурӣ амалӣ мегарданд. арз медорад мудири шуъбаи ҳифзи ҳайвоноти ваҳшии раёсати ҳифзи муҳити зисти вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон Шакарбек Юсуфбеков: дар 2 соли охир қариб қонуншиканӣ ба қайд гирифта нашуда. барои шахсоне ки қонунро вайрон мекунанд, яъне барои онҳо ҷарима ва барои зарар расондан ба олами ҳайвонотҳо яъне чӣ татбиқ карда мешавад, ҷарима ва барои стонидани зарар ба онҳо чӣ татбиқ карда мешавад, ки барои ҷарима аз рӯи мутобиқи кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ барои шахсони воқеӣ аз 5 то 10 нишондиҳанда ва барои шахсони мансабдор аз 20 то 30 нишондиҳанда муайян карда шудааст, ки як нишондиҳанда дар соли 2020 яъне 58 сомониро ташкил медиҳад. барои зарар расондан ба олами ҳайвонот, яъне мутобиқ ба қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон рақами 790 барои расондан зарар ба умуман ба табиат барои олами ҳайвонотҳо, яъне барои бузи кӯҳӣ 100 нишондиҳанда муайян карда мешавад. барои гӯсфанди кӯҳӣ помери Марко-Поло ки мегӯянд, яъне барои вай 4000 нишондиҳанда ва барои бузи кӯҳӣ пармашух ки гуфтем дар ноҳияи Дарвоз сукунат дорад, барои 8000 нишондиҳанда муайян карда мешавад. аз рӯи ҳисоботҳои охирон ки аз тарафи гурӯҳи мутахассисони соҳаи ҳифзи табиат гузаронида шуд, дар ҳудуди вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон зиёда аз 40000 сар бузҳои кӯҳии сибирӣ, 24000 сар гӯсфанди кӯҳии Марко-Поло, 400 сар бузҳои пармашух ва дигар ҳайвоноти нодир сукунат доранд. аз рӯи иттилои Шакарбек Юсуфбеков 2 сол қабл қонуншиканиҳо асосан дар ноҳияи Мурғоб ошкор гаштанд. ҳамасола аз 2 то 4 нафар қурӯқшиканон ошкор ва ҷазо дода мешуданд. хушбахтона қайд менамояд вай, таи 2 соли охир шикори ғайриқонунӣ ошкор нагардидааст. дар ҳамаи маҳалҳо шӯъбаҳои ҳифзи муҳити зист дар ҳамкорӣ бо ниҳодҳои қудратӣ вақт ба вақт корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида ба аҳолии оиди қонунҳои амалкунандаи ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳифзи муҳити зист маълумоти саҳеҳ медиҳанд. аз ин сабаб соли равон дар тамоми ҳудуди вилоят шикори ғайриқонунӣ мушоҳида нагаштааст. дар баробари нозирон кормандони хоҷагиҳои шикорӣ манфиатдор ҳастанд, ки дар ҳудуди хоҷагӣ ба шикори ғайриқонунӣ роҳ надиҳанд. рейдҳои муштараки нозирони табиат ва кормандони ҳифзи ҳуқуқ низ қурӯқшиканонро водор менамояд, ки аз шикори ғайриқонунӣ худдорӣ намоянд.